салом довталабони азиз, бо шумо Ғафуруф Алиакбар ҳастам. мавзӯи имрӯзаи мо сеюмин дарси кор ва тавоноӣ. асосан мавзӯи имрӯзаи мо меравад дар бораи садо, дар бораи мавҷҳои садоӣ, дар бораи лапишҳои садоӣ, дар бораи ҳосилшавии садо, паҳншавии садо ва ғайраҳо. ва пеш аз оне ки мо дар бораи садо гап занем, биёед аввал илмеро ки садоро меомӯзад, яъне ҳодисаҳои садоиро меомӯзад, онро омӯзем. Илме ки ҳодисаҳои садоиро меомӯзад ном дорад акустика. Яъне ки акустика чиро меомӯхтааст? Ҳодисаҳои садоиро. ва акустика дар навбати худ 4 қисм дорад, яъне ки ба 4 қисмат ҷудо мешавад. Якум акустикаи умумӣ. Акустикаи чӣ? Умумӣ. Акустикаи умумӣ чиро меомӯзад? Меомӯзад ҳосилшавӣ ва паҳншавӣ. яъне ки ҳосилшавии садо ва паҳншавии садоро чӣ меомӯхтааст. Дуюм акустикаи меъморӣ. Акустикаи меъморӣ паҳншавии садо дар биноҳо. дар кадом биноҳо? Мисол кинотеатрҳо ё ки операҳо, яъне ки паҳншавии садоро дар биноҳое ки дар он ҷо ба садо ниёз доранд, яъне ки ягон мусиқӣ бошад, дар он ҷо ниёз доранд, онро чӣ меомӯзад? Акустикаи меъморӣ. Сеюм қисмати акустика, акустикаи физиологӣ. Акустикаи физиологӣ сохти узви сомеаи одамро меомӯзад. Сохти чиро? Узви сомеа. ва чорум акустикаи мусиқӣ. Акустикаи мусиқӣ ҳосилшавии садо дар асбобҳои мусиқӣ. дар асбобҳои чӣ? Мусиқӣ. Яъне кадом асбоб кадом намуди садоро ҳосил мекунад, инро чӣ меомӯзад? Акустикаи мусиқӣ. ва лапишҳои садоӣ. Лапишҳои садоӣ ба 4 гурӯҳ ҷудо мешавад. Инфрасадо, мавҷҳои садоӣ, ултрасадо ва гиперсадо. яъне ки мавҷҳои садоиро лапишҳои садоиро ба чанд гурӯҳ ҷудо мекарданд? Ба 4 гурӯҳ. Кадом? Инфрасадо, мавҷҳои садоӣ, ултрасадо ва гиперсадо. яъне ки мо ин 4 қисматро аз рӯи чӣ ҷудо кардем? Аз рӯи басоматҳояшон. Аз рӯи чӣ? Басоматҳо. яъне ки кадом басоматҳо ёдоранд? Якум инфрасадо. Инфрасадо басоматаш оғоз мешавад аз 0 ҳерц то 16 ҳерц. аз чанд? аз 0 то 16 ҳерц. баъди ин мавҷҳои садоӣ аз 16 ҳерц то 20000 ҳерц. аз чанд? аз 16 ҳерц то 20000 ҳерц. мавҷҳои ултрасадо аз 20000 ҳерц оғоз мешавад то 100 мегаҳерц. ё дар баъзе ҷо 10 мегаҳерц ҳам оварда шудааст. ва баъди ин гиперсадо аз ултрасадо боло, яъне ки аз ҳамин қимати додашудаи мо болои онро чӣ меноманд? Гиперсадо. ва ҳар як садое ки мо дар ин ҷо номбар кардем дар ҷойҳои махсус истифода мешаванд. яъне ки ҳамаи инро одам ё ҳамаи инро ҳайвон истифода намебарад. ҳамаи ин ҷойҳои махсус дорад. ва биёед ҳар яктаи инро дар алоҳидагӣ чӣ омӯзем. оғоз мекунем аз инфрасадо. мо гуфтем инфрасадо ин лапишҳои садоие мебошанд ки оғоз мешаванд аз 0 ҳерц то 16 ҳерц. яъне ки басомати онҳо аз 0 ҳерц оғоз шуда то 16 ҳерц давом меёбад. ва инфрасадо аз ҳама лапишҳои садоии хурдбасомат ба ҳисоб меравад. мисол шумо инро дар куҷо фаҳмида метавонед? Овози шамол метавонад чӣ инфрасадо бошад. ғайр аз ин баъзе ҳайвонҳо низ бо инфрасадо бо якдигар суҳбат мекунанд. мисол кадом ҳайвон? Филҳо бо инфрасадо бо якдигар суҳбат мекунанд. ғайр аз филҳо боз баъзе моҳиҳо низ бо инфрасадо бо якдигар чикор мекунанд? Суҳбат мекунанд. овози шамол низ ин лапишҳои садои инфрасадо мебошад. дуюм намуди лапишҳои садоӣ ин мавҷҳои садоӣ мебошад. мавҷҳои садоӣ гуфтем ин мавҷҳои садоӣ мавҷҳоест ки дар бар мегирад аз чанд ҳерц? аз 16 ҳерц то 20000 ҳерц. яъне ки аз 16 ҳерц метавонем гӯем ки то 20 килоҳерцро дар бар мегирад. ва савол ба миён меояд, мавҷҳои садоиро ки истифода мебарад? мавҷҳои садоиро одамон истифода мебаранд. яъне ки ҳамарӯза он мавҷҳое ки мо ба якдигар суҳбат мекунем аз ҳисоби садопардаҳои мо ҳосил мешавад, яъне ки аз ҳисоби лапишхӯрии садопардаҳои мо ҳосил мешавад. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.